болинро яксугзор. салом ҳамсадо. идома дорад барномаи саҳари салом ҳамсадо. рӯз бахайр бошад барои мо нафарони кайни замон бо мавҷи радио ҳамсадо пайвастанд. чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат барои нафаре ки гуфтем воқеан имрӯз дар меҳмонии радио ҳамсадо қарор мегирад инам бошад албатта ки бале Бардин Сабур. Бардин, рӯз бахайр бошад, субҳ бахайр бошад. Субҳи шумо бахайр бошад. Субҳи рамазонӣ бахайр. Ташаккур аз шумо. Мондаҳо бар сурат рӯза ё кӯза? Албатта рӯза, алҳамдулиллаҳ. Албатта рӯза. Ин беҳтарин аст ва хуб Бардин, мо сабаби даъват кардани худатро дар он аст ки мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз филмҳои воқеан вақтҳои охир хеле ва хеле пуршӯҳрат ки дар фазои маҷозӣ, бале дар фазои маҷозӣ дар YouTube пешниҳоди бинандагон мегардад ва ҳамчунин боз баъзе саҳифаҳое ҳастанд ки он филмро ҷой мекунанда мо метавонем тавассути Instagram ва дигар саҳифаҳо тамошо карда бошем. Бар сурат бояд оғоз мекунем якбор аз он ки идеяи филми Қасри ғам аз куҷо пайдо шуд ва барои чӣ маҳз Қасри ғам? Агар мо филмро таҳия намекардем, маро даъват намекардем, не? Мо даъват мекардем барои ин ки дар ҳамроҳӣ бо Бардин мо дост ҳастем, ҳамкор ҳастем. Бале мо дар телевизиони Сафина якҷо кор мекардем. Баъдан ҳама аз паси кор ва дар ин баробар дар ҳама наметавонам маросимову дар кадом як чорабиниҳо ҳатман ки мо рӯбаро мешавем ва бештари вақт вомехӯрем. Ва ин бисёр муҳимам аст. Ташаккури зиёд ки омади Бардин. Хуб, на танҳо ман фикр мекунам лоиҳаи Қасри ғам барои ин ки пеш аз ин бисёр лоиҳаи муваффақи дигар низ дошт. Ҳатто ман дар ёд дорам чӣ ном дошт дар телевизиони Сафина барнома Чамани орзу ва ин бисёр хубам ҳаст. Ва дар ин баробар албатта Бардин худаш танҳо нест. Фирдавс Раимов, ҳунарманд, сценариянавис низ имрӯз дар меҳмонии радиои ҳамсадо аввалин маротиба қарор мегирад. Бардин қаблан дар меҳмонии радиои ҳамсадо буд дар ҷашни дусолагии радиои ҳамсадо ва Фирдавс бошад. Аввалин хуш омадӣ Фирдавс. Ба ҳама роҳравон роҳи сафед, ба ҳама шунавандаҳои асили радиои ҳамсадо рӯзи хушу бо баротамонро дорам. идеяи Қасри ғам чӣ гуна пайдо шуд? либоси зебо бояд дастрас бошад. мағозаи либосҳои Шеше Collection шуморо ба олами зебоӣ даъват менамояд. тавъамшавии сифати баланд ва нархҳои дастрас, интихоби дурусти пойафзол ва сару либоси мувофиқ ба муд барои занҳо, мардҳо ва дустурӯякони онҳо. Суроға, шаҳри Душанбе, маҳаллаи 33-ум, кӯчаи Маяковский 89. Шеше Collection. мудро дастрас месозем. мо қабл аз ин як роликҳои тарбиявӣ баъзан мекардем. Як ролике буд бо номе ки беэҳтиромии келин нисбати хусур хуштоман, агар дида бошед. Хуб, бача деҳотӣ аст ва духтар шаҳрӣ аст. ҳамин гуна ки падару модари писар меоянд ва келиндарашонро намекушояд, ба ҳамин маъне буд. ва баъдан тамошобинон тариқи SMS паёмҳои худ дар шабакаи YouTube гуфтанд ки чӣ мешавад ки дар мавзӯи хуштоман ва келин, дар мавзӯи зулми хуштоман як филме ба навор бигиред. Хуб, ҳамин мавзӯъ чанд моҳ дар сарам қабл давр мезад ва азм кардам ки ҳамин мавзӯъро рӯи навор биёрам ва хушбахтона Фирдавс Раҳимов намедонам аз куҷои пайдо шуд аз сомонаҳои иҷтимоӣ ба фикрам хулас гап шумораи маро пайдо кард ва хурдем дусе идеяҳои худро пешниҳод кард. Ман гуфтам ки ман мехоҳам ки дар ҳамин мавзӯъ бигирем. хулас мо маслиҳат кардем дар ҳамин мавзӯъ. Мо ду серияшро, ду қисмашро нависондем, ба навор гирифтем, пешниҳоди мардум кардем, гуфтем як бор бубинем мардум чӣ гуна қабул мекунад. Аслан мо худамон боварам надоштем ки мо инро ба 10 қисм мерасонем. мақсади мо буд ки ман як бор пешниҳод кунем. хулас ду қисм пешниҳод кардем, мардум хуб қабул кард ва мо давом додем. Аудитория приняла, то есть вашу, скажем так, ваш фильм, и уже начались какие-то дальнейшие идеи, и вы начали уже дальше снимать. Бале, ҳамаи боқимондаи филм дар рафти ҳамон филм. Аз ин ҳафта ба ин ҳафта мо ду рӯз менавистем як ҷоя, ду рӯз сабт мекардем, ду рӯз танзим мекардем ва рӯзи ҳафтум пахш мекардем. А что оказалось самым большим вызовом при съемок фильма и, скажем так, проблемой? اصلا لحظه‌های بنوارگیری به مشکلی نمی‌شود. البته مشکلی فقط وقت دوگی می‌شود، چون کماندمون هم کلان نبود، لیکن ما از حساب وقت
душвори мекашидем, чун тайёр набудем. Аз ин ҳафта ба ин ҳафта моро мебист ки дар як ҳафта ҳар гунае ки буд набуд мо тамошобинонро намехостем мунтазир кунем ва منتظر کنیم. خلاصه ما کوشش میکردیم که هر هفته همین فیلم رو پخش کنیم. ولی و چند مرتبه تو من در صحنه اجتماعی دیدم که عذر میپرسد بردین برای اینکه فیلم کامنتر پیشنهاد می‌کرد. راست دیگه اگر 10 دقیقه یا 20 دقیقه دیر پخش میشد، نه تنها در سامانه‌های اجتماعی، در تلفن موبیلی من زنگ بزدن از همین داخل کشور که فیلم میبره یا زن و کودکای ما باید خواب روند. تو فیلم تماشا نکنن، کودکای ما که همسر ما خواب کردن نیست، مرا زنگ میزدن میگفتم بخشش کمتر منتظر باشید از بیام تنظیم بعد آن وقت. و باز ما با همون چیز قائل میشویم که مهم آغاز کردن است برای اینکه شروع بله آغاز کردن شروع کردن اصلا بناورگیری فیلم است برای اینکه ما میدونیم که هنگامی در دبی قرار داشتن بردین در همونجا با دیرکتور مارکتینگی دیرکتور تجارتی شرکت سیوما واخورد بردین در فرودگاه یک بله تصادفاً واخوردم و بله همونجا هم صحبت شدیم اومدیم در شهر البته در پایتخت باز همکاری ما گسترش یافت و در پخش همین فیلم در تهیه فیلم شرکت استحصالی سیوما خیلی سهم خود را گذاشت. من 20 میلیون خود را به راهبریت این شرکت میرسانم و البته با نمایندگان به راهبریت بتچوی هم. بله یعنی که دو سرپرست در این فیلم دستگیری کردن. بله مهم است. خب به هر صورت بگیم که با صفر آغاز کردیم به فکرم در آغاز فیلم رو یعنی که به صفر از جای خودم انیخترش بله صرف کردم در دو قسمی اول بعد از قسم سوم و چهارم بعد سرپرست پیدا شد. فیلم هایی که مجازی هستن بگیم ولی خیلی و خیلی زیاد گردیدن این گونه فیلم ها توسط یوتیوب توسط اینستاگرام این فیلم ها نمایش داده میشوند. من فکر می‌کنم که دوم فیلم است که به طور مجازی در تاجیکستان واقع پیشنهاد می‌گردد. از جانب من یا که عموما در تاجیکستان فیلم مجازی خیلی در فضای مجازی سلسله فیلم اگر در نظر بله سلسله فیلم دوم فیلم است برای که مخصوص برای بله و دوم تصویر هم خوب اکنون همون موضوعی که بسیار تماشابین و شنونده ها رو همه وقت بگیم که دلشون رو سگ ها میکنند درباره اونه که این فیلم با خود باردین یگان ربط دارد یعنی که سناریو اون یگان قسمت اون خیلی سوالی به مورد اگر سوال رو هم نمیدادید من در این موضوع گپ میزدم چون بعضا اس ام اس پیام میاد که این از زندگی خود بهردین است عموما با زندگی من ربط ندارد درست گپ و مادری من که از دنیا گذشته است و خدا رحمتش کند مادری فرشته بود برایم واقعا مادری فرشته بود عموما ظلم نسبت کلین اصلا در نهاد مادر من نبود درست گپ این از زندگی منم نیست از زندگی میدون از مشاهده های زندگی است از زندگی یک نفرم میس شد از زندگی هزاران دختر تاجیک و از زندگی هزاران عائله ها باشد این چیز بله و بردین قبل از افیرم هم گفت که چندین نفران هم روزا می نوشتند و میگفتند که شما از کجا گرفتید این سناریو این سناریو زندگی من است خیلی زیاد می نویسند حتی در دایرکت و در عموما کامنت ها که این زندگی من رو شما از کجا گرفتید زندگی من رو کسی برای شما قصه کرد است مگر با اون خیلی زیاد میپرسیدن Фаридун даже просят заплатить за этот сценарий они как бы требуют авторские права потому что настолько жизненно بله حتی میگن که کسی با شما شاید مبلغ داد یا کسی برای از زندگی ما برای شما قصه کرد و شما زندگی ما رو روی نوار آوردید من میگم که این زندگی شاید زیاد است یعنی که به هر صورت интеллектуальная собственность میگن ده بسیار مهم است این چیز هم و میخوان که حق مؤلفی خود رو گرفته باشن اما فردوس ما فکر میکنم که حق مؤلفی داره در این فیلم بله فردوس رحیموف در نقش غنی بله عاشق گلبهار است و هر بار وقتی که این فیلم رو ما تماشا میکردیم ما تصور میکردیم شما رو در همراهی با گلبهار هیچ با هم موافقت نداشته برای فردوس خودش بسیار بچه خراب است و گلبهار اکنون فربه گفتن ناروا است بسیار زنی باطن و توش است زنی با قوت است برای همین قدر فردوس صبح خیر باشد و صبح خیر باشد و اکنون میگفتد که چون ایده رو بردین چند پیش گفت که ایده رو شما نیز دادید برای تهیه این فیلم چون بردین بله ما در یک جایگی می نویسیم حتی فردوس میده ما برای یک کلمه ساعت‌ها بحث میکردیم برای یک کلمه ما شاید موفقیت فیلم هم همین بود که ما هر یک هنرمند
ҳунарманд бале ҳар як ҳунарманда як ҷо суҳбат мекунем ҳар як ҳунарманда мо ба характери худаш ба образи худаш мо менависонем диалога мисол ҳатто тона мо вақте ки менависем мо медонистем ки ҳамон ҳунарманд ба кадом тон ҳамин калимаро бояд баён кунад тасаввур мекардед бале масалан барои гулбаҳор ғунча дар формати худаш барои образи худаш менависем моҳпайкаро барои худаш умедро барои худаш нилуфаро барои худаш ҳар як нафар ҳатто мо соатҳо баҳс мекардем барои як калима ин мегуфт ин хел калима ман мегуфтам не ин хел калима шояд ёки ман баръакс ман мегуфтам мегуфт ки не ин хел калима гӯем беҳтар мешавад ва фирдавс шумо низ самгузор ҳастед дар сценария дар куҷо мушоҳида кардед ин чизро дар зиндагии воқеӣ реалӣ низ дида барои ин ки вақте ки филмро тамошо мекунӣ боварият намеояд ки инсон метавонад то ин дараҷа бедил бошад инсон метавонад то ин дараҷа сангдил бошад аммо бештари вақте ки дар ҳаёти реалӣ ин чизро вомехӯрем мегӯем ки кино кард ку яъне ки дар ҳақиқат мо дар зиндагии реалӣ низ вомехӯрем аммо фирдавс ман мехоҳам ки дониста бошам ки дар куҷо шумо мушоҳида кардед ин чизро аслан дар қиссаҳо баъзан вақт менависам ки фирдавс наздиктар барои ки овозатон хеле дар қиссаҳои русӣ бисёр чиз мехонам ки масалан хуштоман нисбати келин чӣ хел рафтор кардагӣ келин даст ба худкушӣ мезанад ёки кӯдакои худро вай мекунад аз ҳамон чиз гирифта ман ба тоҷики фикр мекунам мегардонам баъд мешинем бо соатҳо баҳс мекунем қитъаи фаҳридин асли баҳс аз чӣ сар шуда буд аз роли ғанӣ не ҳамин роло ту бозӣ мекунӣ не ман бозӣ намекунам бале рӯзи гап мо вақте ки ғунчаро дар ин филм пӯш кардем ғанӣ аз қисми чандум пайдо шуд аз сеюм то сеюма набуд ман дар фикри мо баъд мо гуфтем ки биё ҳамин ғунчаро як нафаре аз ҳамун аслан ин ҳам ҳаста бисёрам ҳаста дар ҳамин деҳаҳое ки мисол ҷавоное ки ба зани ҳамсоя ки шояд дар мусофират аз шавҳараш бо чашми бад нигоҳ мекунанд ин мегӯянд ки чаро ин корро шумо кардед дар зиндагии ҳазорон хел ин хел ҷавонҳо ҳастанд чаро мо инро инкор кунем воқеан ҳам ҳастанд ин чизо ин ягон ҷои пӯшидааш нест баъд мо гуфтем биё ғунчаро ягон линия бале ҷо мекунем ки ҳамин як ҷавони ҳамон ҳамдиҳааш нағз мебинад вақте ки нависонем мо барои ном чӣ қадар фикр кардем ғунча бояд бар ҳамин монанд бояд мо ном биковем баъд худаш ёфт ғанӣ гуфт худат пайдо кардем ғанӣ хеле хуб фикр кардем бале кофт нома пайдо кардем бояд мо қаҳрамонро пайдо кунем ман гуфтам ки аз ту беҳтар ман дигар намеёбам аз ту беҳтар аз ҳамин қаду басе ки хеле хурд ҳастӣ дар назди гулбаҳор аз ин дигар хубтарашро пайдо намекунем аввал розӣ нашуд ба калам нагирифт хулас гап ман гуфтам не мехоҳӣ намехоҳӣ ҳамин роло бояд ту анҷом бидӣ хулас баъд рафтем дар майдони сабт ва фикр мекунам ки ҳамин линия мино бисёр зебон баромад ҷолиб аст вале мо ҳамин чизро ман чанде аз филмҳои тоҷикиро тамошо мекардам қаблан ва ҳамин чизро бештари вақт ба бачаҳое ки коргардон ҳастанд масалан устодон куне барои ки ба устодон мо наметавонем сухане гуфта бачаҳое ки ҷавонтар ҳастанд мефтем ки масалан дар жанре агар драма филм пешниҳод бишавад аз аввал то охир филм драмавӣ аст аммо вақте ки филмҳои хориҷиро тамошо мекунем ҳатто агар дар жанри ҳамон драма ҳам бошад дар онҷа комедия ҳам аста илова мекунад дар онҷа барои ин ки бештари вақт масалан дар миёнаи филмҳо аз баъзи комедияҳо беҳтар аст масалан ин чиз ва ҳамин чизро ман дидам дар филми баҳриддин барои ин ки ҳам анамон ғусса ранҷ азобкашӣ ҳамаи чиз буд аммо вақте ки ғунча пайдо мешуда ҳамаи фаромӯш мешуд боз аз нав инсон ба худ аввал полни дар бораи чӣ буд ғамо мо қаср бале ва гуфтем ки не бояд мо ин чизам дилгир мекунад бале воқеан ҳам инсон аслан бале дар ду қисми аввал рости гап ғунча буду лекин линияе ки ӯро ошиқ мешаванд ва боз як иловагии ҷони гум мешавад ва ҳатто дар ду қисми аввал мо нависондем пешниҳод кардем ин гӯсфанд ҷоник мо барои ҷоник чӣ қадар ҷоника номи ҳамин ҷоники гӯсфанда пайдо кардам мо чӣ қадар вариантҳо пешниҳод кардем ман гуфтам ки фикр кардем гуфтам ба филм аз ин беҳтар нест баъд ҷони гузоштем баъд гум кардем гӯё ки аз шаҳр меравад ва ғанӣ ӯро медузад ин чиз ҳама баъдан пайдо шуда чизе ки умуман дар ҳамин филм буд дар қисмҳое ки баъди аз ин серия ба ин серия аз ин қисм ба ин қисм ҳама аз ҳамон баъд аз ҳамон пахши
серияи мисол 2 сеюма мо нависондем, баъди 3 4, баъди 4 5 ҳамин хел аз ҳамон рафт мо пайдо кардем. бале, ва дар ин баробар барои ман бисёр ҷолиб аст нақши интихоби худи қаҳрамонҳои филм. барои чӣ бардем? барои ин ки масалан худи қаҳрамони асосӣ агар бигирем, ҳамон духтарак Нилуфар агар хото накунам, бисёр духтараки нозуки сархам аст, бале, ором табиат. аз он нафар воқеан нақши хуб бозиданро инсон интизор намешавад. барои чӣ? барои ин ки бисёр духтари сархам аст, духтари воқеии тоҷикӣ аст, як ҳамон чеҳраи асли тоҷикӣ, бале, ҳамон келини асосии тоҷикӣ аст, тоҷикона аст, келини босабр. бале, аммо тамошобин ӯро хеле хуб қабул кард. бале, ҳамон масалан дар образи худаш, бале, дар образи худаш ҳамон эҳсосота дода тавонист. аз куҷо пайдо шуд Нилуфар? чӣ гуна нотарсона як инсоне ки воқеан ман фикр мекунам яъне ки робита надорад, раб надорад, ҳунармандиву ба театру ба кино аз куҷо пайдо кардед? рӯзига мо кастингам карда будем, хеле зиёд духтарон аксарамон кардан, аммо ягон ҷои пӯшидаш нест ки имрӯз мебинем бисёр ботексан доранд. бале, бисёр зебоии сунъӣ доранд, лабҳо, чашмову қош, ягон зебоии табиӣ набуд. ростига духтаро зиёд пешниҳод карданд. як рӯз мо барои сабти як барнома якҷоя ба клиникаи аҳвад рафтем. духтарак моск пӯшидагӣ буд, ниқоб ва ҳамин чашмош метофт ҳамин қадар. аз назди ман гузашт. ман гуфтам як дақиқа шуморо мумкине? гуфт ки маро? гуфтам майли. гуфтам шуморо? гуфтам ман баҳриддини Сабури худам муаррифӣ кардам. гуфтам ки ман ситорам. не, гуфтам ман бале, маро албатта шинохт. ман гуфтам ки ман мехоҳам, мо як филм барномаро гирифта шудем, як чеҳраи зебои духтари тоҷикӣ дар кор аст, мумкине як бор гуфтам масктон нагирен, ҳамон ниқобтон. баъд гуфтам бисёр шарм дошт. майлаш гуфт, ҳамин ба ҷо када сарашро хам кард ва ниқобро аз рӯш гирифт. ман дидам ки бисёр як духтари асли тоҷикӣ, чеҳраи сифр тоҷикӣ. ман гуфтам ки шумо ба синемо таваҷҷӯҳ доред? гуфт ки аслан ҳамшираи шафқат аст, бисёр табиб аст. гуфт ки бале. гуфтам ки шумо падар модаратон эҷозат чагирен, ман шуморо дар як филм даъват мекунам. либоси зебо бояд дастрас бошад. мағозаи либосҳои Шеше Collection шуморо ба олами зебоӣ даъват менамояд. тавъамшавии сифати баланд ва нархҳои дастрас, интихоби дурусти пойафзол ва сару либоси мувофиқ ба муд барои занҳо, мардҳо ва дустури якони онҳо. суроға шаҳри Душанбе, маҳаллаи 33, кӯчаи Маяковский 89. Шеше Collection. мудро дастрас месозем. гуфт ман розиам аллакай. гуфтам не, падар модаратро бояд бипурсе. гуфт не, ман розигии худамро медиҳам. барои ки аз миёнаи филм чунин филмҳоро мо дидагӣ ҳастем ки аз миёнаи филм падару модар рад мекунанд. бале, ман гуфтам ба ҳар ҳол бипурс. ва хулоси гап рафт. пагоҳ ман гуфтам ба шумо занг мезанам. шуморашро гирифтам, пагоҳ занг задам, гуфтам ки волидайнам аллакай розиам. гуфтам окей. хулос тамос гирифтем, даъват кардем, омад, рол сценариё пешниҳод кардем, маъқул кард, пахш шуд ва то ҳамин ҳол омад. И у меня встречный вопрос. У вас получается грань молодых актеров и, скажем, более опытных. Бывают перепалки? нофаҳмӣ миёни ҳунармандони бо таҷриба ва не нофаҳмӣ аслан ки набуд. масалан ғане ки аз берун сценария нафис овондааст ва нақш бозӣ мекунад. барои ки бештари вақт не ягон нофаҳмӣ набуд. рости гап ҳама аслан медонед, вақте ки нафароне ки аз мактаби синемо нагузаштан мақсад вориди ин дег мешаванд, вориди деги синемо мақсад, мисол Нилуфар. вақте мо Нилуфарро нишон додем, бо дар баробари ӯ моҳпайкарро нишон медиҳем, ё ки Назримат Мусоифа, ё ки Зулхумор Иброҳимовара, ё ки мисол Ғунчара. ҳамон медонед, ҳамон минус, ҳамон норасоии ҳунарманди бетаҷрибаро ҳунарманди профессионалӣ мепӯшонад. барои ҳамин ӯ қадар маълум намешавад. ягон нофаҳмӣ набуд, хушбахтона. аслан ки филм аз аввал дар нақша буд ки силсилаи филми чунин дуру дароз мешавад? аслан дар нақша буду, лекин мо мутмаин набудем ки то ин ҳад меравад. мо аслан хеле аст ки ҳозир дар фазои маҷозӣ гузаштани як лоиҳа ин хеле душвор аст, чун дар сомонаи YouTube
ҳазорон мавзӯъ аст ва ҷавонон як мавзӯъро интихоб кардан ва уро тамошо кардан ва уро интизор будан ягон кас кафолат намедиҳад. Ман медонистам, мақсад бовар доштам ки ин филм мегузарад аз имтиҳони ҷиддии мардум, лекин то ин ҳад намедонистам. барои ҳамин мо ду қисма пешниҳод кардем, гуфтем мебинем кани мардум чӣ хел қабул мекунанд ва вақте ки қабул шуд. инҷо Бардин агар аз ҷиҳати маркетинг гирем, бренди шахсии худи Бардин Сабур низ бисёр нақши калон дорад. Барои ин ки агар масалан ягон нафари дигар ин филмро пешниҳод мекард, барои мисол Кимчи Медиа, барои мисол ин филм наметавонист муваффақ шавад, барои мисол. Лекин инҷо аз ҳисоби ки Бардинро аллакай медонанд ва ин филми якуми Бардин нест, барои ин қадар ман фикр гуфтам ки бренди шахсии худи Бардин низ тавонист ки дар инҷо таъсиргузор бошад. Худи Моҳпайкар интихоб ва нақш офаридан дар ин филм чӣ гуна буд? Барои ин ки бештари вақт ҳунармандон бо чашми нобоварӣ назар мекунанд ба чунин филмҳо ва махсусан вақте ки мегӯед филм дар олами маҷозӣ пахш мешавад, ин даҳшат аст барои баъзеҳо. Не, Моҳпайкар ман аз соли 2009 аллакай қатъи фаъолият мекунам. дар чанд филме ки кардам Моҳпайкар дар ҳама филмҳои ман буд. Филми Меҳроб, филми Баъд аз ғуруб ва ин филми дигар. Вақте ки мо ҳамин сценариро якҷоя бо Фирдавс менавистем, ҳатто мо ҳамун калимаҳое ки менависем, ман чашмои Моҳпайкарро тасаввур мекардам ки ҳаминҷо бояд чашмош алов бизанад, бояд хел калон шавад, инҷо бояд чӣ хел кунад. ҳама ҳолатҳоро мо аллакай медидем. вақте ки худат медонӣ Фаридун, ки вақте ки эҷодкор як чизро менависад, аллакай вай аз шакли омодаи танзим кардаашро мебинад, аллакай видео тайёр шуда мо мебинем. вақте ки менависем, мо аллакай медидем реаксияи Моҳпайкар дар инҷо бояд чӣ хел бошад, бояд нигоҳш дар инҷо чӣ хел бошад. мо механдем ки ҳамроҳ менависем, мегуфтем анаҷо бояд чашмош калон карда, бояд ин хел кунад, бояд ин хеле кунад. ҳамон чиза мо медидем. вақте ки ман Моҳпайкар пешниҳод кардам, ҳамин хел қабул карда. ман гуфтам ки ёрова, гуфтам Моҳпайкар, ин филм хеле барои ту шӯҳрат меорад ва гуфтам ки ин филм бояд дар формати нав ва гуфтам ки ин филм бояд ки беҳад хуб пазироӣ шавад. Таконбахш бошад. Бале, гуфтам ки филм такон медиҳад дар эҷодиёти ҳамаи мо. гуфт ки хем мехонам, бояд хон. гуфт хай хондам. як филме ки дар ин хел образот бисёр будагем. гуфтам не Моҳпайкар, шумо ин бояд ки дига хел такон бите ҳаёти шуморо. гуфт хай мебинем. вақте хай банавор гирифтем ва пахш шуд ва қобил шуд ки воқеан ин филм барои ӯ хеле, бале, барои эҷодиёти ӯ хеле такон дод. ҳамаи мода. идомаи филмро мо бояд интизор бошем Бардин ё не? Не, рости гап дар қисми даҳум мо филма хулоси гап ба итмом расонидем. мутаассифона хеле ман дар ютуб медидам, ҳатто ҳарфе на мегуфтан муштари тамошобин, фақат смайли ки гирия равон мекарданд. мо на мегуфтан чизе буд ки мо аз ин ҳафта ба ин ҳафта интизор мешудем, аз ин ҳафта ба ин ҳафта. ҳатто аз Амрико, ҳатто аз Арабистони Саудӣ, аз Макка ва Мадина ба барои ман тамос мегирифтанд ки чаро хотима бахшидед, бояд давом медодед, бояд давом медодед. хуб, дар инҷо як мушкили дигар ам рости гап шуд. дар барои фақат ҳамсадо мегӯям, шояд дар оянда дар барномаҳои худам мегӯям. инҷо ин хел шуд ки ҳамин духтараки Келин аз байни филм, аз қисми нухум бигем ки тар кардан, дар ҳоле ки мо шарнома ҳам доштем. барои чӣ? ба сабабҳое ки нофаҳмо барои ман. мегуфт ки ман кордам, ман ҳатто аз роҳбариятшон иҷозат мегирифтам ки биёяд ба сабт, майдони сабт, ки хеле саҳнои хурд мондааст, намеомад. намедонам барои чӣ. барои ман ҳатто фаҳмидани ҳамон чизам шуд дар ҳаёти шахсияш ягон навигари шуда. Масалан бисёр силсила филмҳои хориҷие тамошо мекунем. Барои мисол Санта Барбара ва масалан ози филмҳои ҳиндиву туркӣ чӣ қадар зиёданд. Метавонад ки ҳунарманди калидӣ дар миёнаи филм тағйир бихӯрад, яъне ки дигар нафар нақшро бозӣ бикунад. Дуруст, лекин ман фикр мекунам ки ҳамон моҳияти реалиша гум мекард филми мо. ман ба ҳамин хотир намехостам ки чун ин мардум, медонед Фаридун, ин филмро на чун ҳам филм як зиндагинома қабул кардагиян, қабул мекардан мардум. мисол Моҳпайкар сарзани ҳақорат мекарданд, бисёр вай суханҳои носаза мегуфтанд. ин ҳамчун филм қабул намекарданд. як зиндаги, як духтараке ки аз деҳот вориди як қаср шудааст ва дар он ҷо пур аз ғаму дард аст он қаср. Её образ, получается, уже полюбился зрителям. Бале. И не получится. Агар мо мекардем, мо дар ҳамин ягон ҳунарманди дигар зам мекардем, фикр мекардам ҳамон зебоӣ, ҳамон моҳият, ҳамон чизе ки тамошобин интизор буд, ҳамонро мо айдаст медодем. ба ҳамин хотир ман гуфтам ки хотима
ман бибахшам афзалтар аст дар холе ки ҳунармандро чун завҷаи дуюми Назирмад Мусоевам ба Туркиё рафт. бале ба ҳамин хотир фикр мекунам ки бисёр дар ҳолати хуб филм хотима ёфт. худи образи Баҳриддин дар ин филм ба мисли як марде аст ки на чандон далеру ғаюр аст. барои ҳар як кори мекардаи худ бисёр тарс дорад. Наметавонад связано с уважением. Он бьется между какими-то берегами. С одной стороны его семья, скажем, мама, родители, а с другой жена, и получается некая ранг як эҳтироме ки баланде ки нисбати падару модар дорӣ ва намехоҳам эҳтиром аз байн биравад. ба мисли як маминки синочек мегӯянд ҳамуна пешниҳод кардаги сари филм ҳамин образа. Бале як нафаре ки ғайрат карда наметавонад кадом як кореро бидуни падару модараш анҷом бидиҳад. Говоря о качествах главного героя Умеда и Баҳриддина, что их объединяет? бисёр саволи ба маврид. Оромиш ҳамин хеле ба филм не ки не эҳтиром ино оромӣ эҳтиром ҳамин чизе ки дар филм буд дар нақши Умед дар худам ҳамин хеле ҳаста. фақат ки дар зиндагӣ ма кам кам баъзан ҳолатҳо дар майдони сад беҳад писих мешидум. фақат мегуфтам ки мара асабӣ накунем ки он гапи безеб мегӯм. баъд ҳама актёро вай мекарданда ҳолати сабта мегӯянд ту тамоман дар зиндагӣ дигар одами вақте ки мотор запис мешавад ту дигар одам мешавӣ. ман бисёр асабӣ мешидам, дод мезадам ба сари ҳунармандонам. ба ҳар сурат барор мехоҳем барои Баҳриддин, барор дар корҳо, барор дар таваҷҷӯҳ ба синамои тоҷик, барор ба оне ки воқеан филмҳои хеле пурмазмунна таҳия мекунӣ. ва ман бисёр хаста мешавам ва ман бисёр медонед ҳамин гуна эҳсос дар шумоам шудааст ки шумо ба ҷои дигар кас бигем ки шарм медоред. баъзе филмҳоро ман тамошо мекунам, ман ҳамин гуна мешавам. аммо мо синамои тоҷикро бояд ки дар сатҳи хеле баланд ҷавоно масалан дар сатҳи баланд ҳамун сатҳу сифати тасвирбардорӣ масалан танзим бандубаст сценарияи филма. ва ман дар аввалин филми Баҳриддин аст мебинам ки барои Баҳриддин як қаср аст, барои ин ки ҳама вақт деҳа барои Баҳриддин ин тапак буд, гов буд, ин алаф буда. ва ман чанд бор барои Баҳриддин барои чӣ деҳа фақат наметавонад там govу тапаку қазро раби. ман аз ҳаминҷа ман фикр кардам ки идеяи қасри ғамам пайдо шуд. идея мо бовар мекунед ду қисми филм пурра омода буд, не ки мо ном нагузошта будем ба филм. ба филм ном нагузошта будем. амроҳи соат тақрибан баъди нисфи рӯзӣ буд, соат 4-5 рӯз буд. мо пагои дига аллакай бояд филмро пахш кунем, не ки филм ном надорад. рафтесем дар ҳамин радио, дар радио шумо буд ёки намедонам, як суруде пахш шудеса буд, кӯи ғам чимчи. ман гаштам тарафи Фирдавс гуфтам ки кӯи ғам мемонем. баъди кам сукут кард ва хеле рафтем, гуфт ки қасри ғам мемонем. ман гуфтам аз ин беҳтар ном нест. ва воқеан ҳам ҳаста дар зиндагиҳое ки хеле қасрҳои боҳашомат ҳастанд ки дар оншон пур аз ғаму дард аст. ва ҳамонҷа дар қисмати охир агар дида бошен гуфтагӣ ҳастанд ки ҳатто як зиндагии фақирона, як кулбаи хеле фақирона метавонад ки дар онҷа саодат бошад, хушбахтӣ бошад, муҳаббат бошад, лекин ҳаста қасрҳои хеле боҳашомате ки дар онҷа ҷуз ғаму дард, ҷуз ташвиш, як зиёдати дигар чизе нест. воқеан ҳамин гуна аст. бале ва мо бошем барор мехоҳем мо комёбӣ пешравиро таманно дорем. албатта сипоси беандоза ки имрӯз воқеан нигоҳ накарда ба оне ки моҳи шарафи рамазон аст. ман медонам ки бисёр мушкил аст барои одами рӯзадор суҳбат кардан, сухан гуфтан, дар эфир қарор доштан. аммо имрӯз омади Баҳриддин ва қадр кардӣ. пешравӣ ва комёбӣ, фақат пешравӣ комёбӣ. сипос аз даъвати самимиятон. албатта ки шумо соат 12 шам даъват кунед. пахши мустақими радиои шумо ҳамеша омода ҳастем. арзи сипос мегӯм ба ҳама тамошобиноне ки заҳмати моро қадр карданд, ба гурӯҳи эҷодие ки шабрӯз навобаста аз ҳолатҳое ки ба амал меомад, ҳунармандон, якояки ҳунармандони касбӣ ва нокасбӣ, аз ҳамашон арзи сипос мегӯям. аз Фирдавсҷон, аз акаи тоирнаворбардорон Раҷабалӣ ва аз тамоми гурӯҳи эҷодӣ ва аз тамоми мардуми сарбаланди тоҷикам ки моро қадр карданд, тамошо карданд. бениҳоят зиёд ташаккур азизам.
Этот фильм, мне кажется, был неким новым этапом в киноиндустрии Таджикистана, и мы ждем каких-то новых проектов, которые будут еще круче. И желаем вам успехов. Ташаккур, Зиёд. Ташаккур, иншаллах. Саломат бошед, Бардин. Ташаккур. ҳамсадо.